Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ма, шумо медонед чӣ қадр дар Тоҷикистон корейская косметика зуд ба фурӯш меравад. ана барои ҳамин шумо ҳозир метавонед регистратсия шавед, бора савдо кунед чиз интернет. Шаҳр нест ягон бозор равед, ягон точка гиред, просто чиз интернет борои атомира ранги мо савдо кунед ва маблағҳои нағз ба даст биёред. Ҳам кабинетотон фаъол мешавад, ҳам пул кор мекунед. ана харидор беҳад бисёрай уходва косметика витамин да ҳамаи ҳамин баъдида харидоро бисёрам. Кор дар атоми хитон медонед беҳад осонае. ҳамин хубиша садҳо бор гуфтум, харид маҷбурӣ нест. медрои кора меомӯзӣ, мефаҳмӣ. кае ки хости дар 6 моҳ як бор харид мекунӣ. дуюм бор харидот уже 200 сум нест. якум харидот 200 сум, дуюм харидот уже 30 сум, 40 сум. чанд сум ки як чӣ бихарӣ. метавонӣ як пастошвака, якум мачалкаша хари и всё. ана хубиш бо ҳамия ки дигар ширкатҳо дар ҳар моҳ харидот зиёдтар мешавад. аиҷада бошад тамоман 6 моҳ дар як бор, баъди 6 моҳ ай ҳама хариди 50 сума, 30 сума и всё. пешравиш осонай. ҳамин ҳар як одам ду одам регистратсия мекунад, як дар дасти рост, як дар дасти чап ва ҳамихе команда сохта мешавад. оста оста шумо оиликҳои беҳад калон дар мегзаре ки даже тасаввур карда наметонисте. ҳамин рақамҳои рӯи экран дар бинависе, оиди кор ман шуморо бо подробна мефаҳмонам. дӯстои азиз, и саҳар қати ман омадам туфлиёро тамошо кунӣ ба наздикӣ. тӯи ҷанмай ягон туфли фасон мехом бигирам, лекин наин пешу пошона бинед чӣ хеле борикака ки пои ман хеле хушрӯ нестай. пои ман дар хеле чизои қоп мешавад. ана тамошо кардам, гуфтам хай бестиёри киртара будузем ва ба цветява ягон сумочка кати туфли фасонак бигирем. ана дахтаро беҳад туфлиҳои хушрӯ маъқул шудан. ман нархошам нағз уқа қимат нест, валекин анами чи неудобне. хай барои 1-2 соата мешавад. баъдан дӯстони азиз дар мактаб маҷлис буд, аёди ма баромада. ине ки ман медонам ки хоҳарам ҳама маҷлисҳо мерава, резка занг задам, гуфтам шаки рухшон рафти айтани шарафа очашам ман омадагим бугӯ. майли гуфт гап нест, мегӯ. хай на рухшон бо отчёт роӣ кард ки действительно маҷлис омада иштирок карда, вале бегаҳ мепурсам ки маҷлис дар бораи чӣ буд. манзараи хеле ҳам зебо. қимол қати гуло. ана дӯстои азиз, заказои духтараки мо омад. зубнаи пастаи майда, зубнаи пастаи калон, щётка, интимный гель, шампунь, 4 уход ва шампунь қати чизош, щётка қати пасташ. дӯстои азиз, тортик маша тайёр кардаи бум боварда мекунем. барои ҳамин ростшо мегӯем ки маша ира харидай. ай арка мо гуфтем лучше намехариди, блинни торт мехаридем. хофиз овардагием дӯсто. творожный тортик. дӯстои азиз, ба рӯшанӣ хона омадам. мебиём ак чанд рӯзи ҷада сохтмона буд. иторара гирифтиян, краска кардиян, таги мантупазака гирифтиян, клей кимчи дохтиян, сатил патил, любой чизе ки дар коршон шуда, краска мраска ҳама корҳои хичонда истифода бурдиян. озир ҳамихе дестам мегӯм нахуд адури сатил дар поёни мантупазак. ана дӯсто шинос шаве, ин мантупазак буд. баъд аз ин ба фикр ми дубора мантупазак шидан наметона. муттаҳаки мантупазак буд. озир дар хеле ҳолат қарор дора, барои ки
устои мо ҳама хеле кор мекунад. Чизаи форидша даму хамирша мешура. мумкин ки ҳоли гам мо ҳам хеле сохтмон короша дошта бошем. Азбаски сохтмон рафтестай кухни да берун штаки уҷада я навесторем таги уҷа да пасдора пастарин ки да замин маша тинук карда шуштестай ичам пасуда шикаста рафтестай Дилафрӯза навбаташ шава касе занг задестай пасуда мешикана ба ҷои меравам хе мусор хабар намеши баъд да мусор ба мефаҳми ки рафта кадом вақте. ана дӯстои азиз чӣ гуфтанӣ будам касоне ки да офиси мо борошон омадаги мо рӯзи ҷумъа кор намекунем шанбе кор намекунем якшанбе кор намекунем ва рӯзои дигараш дӯсто баъди соати 10 мерем хеле соати муайян надорем. баъзео занг мезананд чӣ хеле ҷои коритон нестен меган ҷои кори мо уҳдадор нестем бистем мо да ягон кас ойлик намета ки мо да уҷа бистем уҷа просто ранги склада барои мо магазин нестем ки пастар нахӯй бошем ҳамусу ки рафте бошем занг зане пешопеш баъд биёем мисол ба наге ки мо ким куҷо омадем дар пишти дари шумо ждат кардем мо шумо маҷбур накардем ки ким куҷо биёем бортон омода ждат кунед ҳуй боша мегиранд метиҳанд то набоша мақсад ягон кас намеояд хонаш барои шумо абрат набрава дара букшоя барое ки шумо омада ждат доред. барои ми пеш ай омадан ҳатман омада занг зане ё Мариям да занг занен ё спонсоротон гӯя ки пурсен ҳамуно ҳастанд ки ма бирам ё не барое ки шумо мебиёед мо нестем мо соати 3 мебироем мешавад ки мо соати 10 намерем 10 мегем 11 меравем барои ми желательно рӯзои кори 11 то 3 рат метавонем биёем ва чӣ барои бори тозона чӣ барои бори атомия 11 то 3 ра шод бигирем фаҳмидем што биёем ки одам бошада саргардон нашавем. ана подписчикои пишаки маради қадар шидаи даётон аста я саҳар омадум ки дар ай хохастам ки дави дромад нақла омад инҷа хача қуш кард пиш бо Дилафрӯз корум харидак шаи рӯз пишаки май мега ҳам вақт дута омада буд якта зард яктаи зардаш дафшидиш монд. дӯстони азизи мо бисёриҳо шумо бозам дар бораи ҳамин чой мепурсед ки садҳо бор гуфтум ки мегӯяд зарар надорад не чои алафия чои хитоя баргои чои хитой инҷа нависаги бисёр мегӯянд и китайския не японския не ки нависаги экстракт чая пуэр китай ҳамин чои пуэр дар хитой мешавад экстракти баргои ҳамун тайёр кардаштагия дар Корея ана безарара фақат занҳои ҳомиладор ва касоне ки шир мечанд кӯдакошонда мумкин нест барое ки аппетитшона мегардонанд ва кӯдакон норасоии витамин мебинанд. ба ҳамин хотир дӯстони азиз дар душанбе ҳаст 250 сомон мутаассифона мо доставка надорем. ана оиди маълумоти пурра метавонед ки рақамҳои ватсапда бинависен ва заказ кунед омада барем. инчунин ин чой мумкин шумо да 180 сом ғалта агар дар ширкати атоми регистратсия шавем ва ҳамҷа пайваста худтон бевосита бор харем.